Снег и морозы не отпускают американский Техас. Без света и тепла в штате остались 4,5 миллиона человек. Всплеск потребления электроэнергии из-за непогоды привел к ее отключению. Сети не выдерживают нагрузку, а электричество в бесперебойном режиме прежде всего нужно больницам, отделениям полиции и пожарным депо. набудани обу барқ дар фасли сармо мушкилии тамоми сокинони сайёра гаштаасту мардум сахт азият кашида истодаанд. бубинед ки дар фасли сармо давлатҳои абарқудрат ба монанди амрико дучори мушкилоти оби нӯшокиву набудани барқ гашта истодааст. ҳатто қубурҳои обгузар ба пуррагӣ ях бастаасту сокинон талош меварзанд то ин вазъиятро бе кашмакашиву ҳангомаҳои иғвоангезона паси сар намоянд. вале имрӯз ҳамватанони хоину ватанфурӯши мо ба монанди кабирӣ, иқболбии садриддин, беҳрӯзи тағоизода ва шавкати муҳаммадӣ дур аз канори ватан истода ба ҳар баҳонаву гапҳои дурӯғ ба мисли он ки гӯё дар тоҷикистон барқ тамоман нест доду фарёд доранд. эй хоинони ватан, бубинед ки кишвари абарқудрати ҷаҳон чанд шабонарӯз мешавад ки бебарқу беоб мондааст. акнун бигӯед ки ягон нафар амрикоӣ бар зидди ҳукумат ягон сухани қабеҳ гуфтааст ё на? нагуфтааст ва намегӯяд. ягон шаҳрванди ҷаҳон нисбати ватан, миллат ва ҳукумати худ ягон сухани қабеҳ намегӯяд. мо фарзандони баору номуси миллати тоҷик давлати азизамонро соҳибӣ мекунему намегузорем ки шумо бар ин инсонҳои бенанг, бешараф ва бевиҷдон ба сӯи мо санг партоед.